ассалому алайкум мухлисони азизи ман. Ба канали ман хуш омадед. имрӯз мо хонума тайёр мекунем. Ба маҳсулоти қийма мо якчанд сабзавот илова кардем. Ин гӯшт 300 грамм, пиёз 300 грамм, карам 200 грамм, картошка 800 грамм, сабзи 1 дона, гулкарам 100 грамм. боз шумо метавонед ба хохиши худ 1 дона помидор ва 1 дона қаламфури булғорӣ илова кунед. намак ва зиравориҳоро ба таби худ меандозанд. Ин тухми гашнич кӯфташуда, мурчи сиёҳ, қаламфури тез, паприка, зира. ман аз ҳар яки инҳо 1 қошуқ чайчоӣ андохтам. аввал мо пиёз ва гӯшту зираворҳоро нағзакак аралаш мекунем. баъд дигар маҳсулотҳоро илова мекунем, ғайр аз гулкарам. акнун хамирро гирифта бӯлакчаҳо мебурем. ин зуволачаҳоро кулӯла карда ба як сӯ гузошта якта тунук мекунем. пеш аз қимаро ба рӯи хамири тунукшуда гузоштан, рӯи хамирро равған мемолем. баъд қимаро он қадар бисёр ҳам не, ҳам он қадар ҳам кам ҳам не мегузорем. ба лайлии мантуқасқон аввал равған мемолем. баъд рулетҳоро мегузорем. дар рӯи оби ҷӯшида истода онҳоро мегузорем. хонума дар муддати 40 дақиқа тайёр мешавад. мана хонума тайёр шуд. хеле болаззат ва хушбӯй аст. ба лайли аввал корд қати бурида, баъд ба табақча гузоред. рӯи хонумаро равғани растанӣ ё маска молед. хонумаро ба чака ё сметана тановул мекунанд. раҳмат ба тамошои видео. тугмачаи обунаро зер кардан аз ёд набуроред.